Ягон письмо дагея ки шумо галочка мегирем ва инҷа парол логин даниёша рӯй кардагай бароми барон аккаунт сохтам ва подписи ҷамъ кардам турке ки профили барона диздагай мада навист ки ман намедонам 100% чӣ хел шида аккаунтша диздиям. Хушхабар, акнун барои кам кардани рехтани мӯи сар ва ё ин ки мехоҳед мӯи сар бароред ва ё ин ки мехоҳед риши худро ғафз кунед ва ё ин ки шумо сафедшавии пӯсти бадан доред ё ин ки ягон бемории дигари пӯсти бадан доред ё ин ки мехоҳед қадди худро баланд кунед ва ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, пас ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софт савдо. Барои харидорӣ кардан ба рақамҳои дар экран буда метавонед муроҷиат кунед ва аз номи канали 221 су метавонед муроҷиат кунед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салому алейкум тамошобинони гиромӣ ва мухлисони Rap Portal. имрӯз як мавзӯи бениҳоят даркориро қадри шумо суҳбат мекунем, чунки шумо ҳозиртон шоҳиди як изменение шудагем ки интернет чӣ хел метавона нестабил боша. Яъне чӣ хел барон аз барон мегирем. Барон где-то дар байни соли 2014 инстаграм шакл шудагӣ буд ва то инами где-то як 6 моҳ ё 7 моҳи июна 240 000 подписчик ҷамъ кард. посещенияш где-то рӯзида то 60-70 000 одам буд. просмотрош ҳама 600 000 зиёд буд ва ин яке аз роҳҳои даромади барон ба ҳисоб мерафт. лекин аз сабабе ки барон фейкш бисёр буд ва бисёриё номашона барон монда подписчик ҷамъ мекарданд ва дар поискам основной аккаунти барон поён монда буд. аз ҳамин сабаб барон хост ки чи значоки кабуд бигира, яъне галочкаи кабуд бигира ва барои ҳамин талош кард ва ҳамаи информатсияро хонд. чандин борҳо запрос рӯй кард ва байни ҳамин запросошда дар почташон ба фикрам чӣ омад. бисёри вақт дар почтатон якта смс меяд мега ки типа мо заявкаи шуморо қабул кардем ва барое ки заявкатонро подтверждат кунед шумо парол логинтонро бизанед ва ссилка додагиед. дар ҳамун ссилка меҷиқӣ мерай ва уҷада уже ранги инстаграм входа полное оформление ҳамун страничка полностью мехел мекунӣ инстаграм парол логинта мезанӣ ва мутаассифона парол логин ту ягон задиам ягон ҷо намедурад ва ҳамун парол логин задагӣ дар базаи ҳамун одаме ки ҳамин корро кардагиад дар базаи ҳамун мерава ва ӯ собут намебинад ки парол логину чӣ яке аз способ бошанд. ва вақте ки шуморо ягон ҷо ягон смс меояд ҳамҷо илтимос нигоҳ кунем ки ҳамун почтае ки рӯй кардагиай охираш яъне баъди сабачка ку баъди сабачка чӣ агар ки инстаграм ё ки фейсбук ягон письмо биёяд официалниш сабачка facebook.com агар ки youtube ва дигар сервисҳои google письмо биёяд охиришда сабачка google.com ва илтимос ҳамун google.com facebook.com шур нигоҳ кунем ки метавонанд фейсбука ягон орфографически хато кунанд, чтобы шумо уже бисёр баъд фейсбук хондагиен аҳамият наметен ва подтверждат мекунед. инам хеле способҳо қати метавонанд аккаунтҳои шуморо бидизданд ва барона ман намедонам 100% чӣ хел шида аккаунтша диздиям, лекин ман хиёл мекунам ки дар талоши галочка гирифтан аз сабабе ки бисёр шумо бародарои бародаротон чӣ карданд ба номи барон аккаунт сохтам ва подписи ҷамъ кардам. барон бояд ягон хелхича подтверждат мекард, чунки ҳамаи сарояндаҳои тоҷик ҳамашон галочкаи кабуд гирифтанд ва баронам ҳақ дорад ки галочкаи кабуд бигира ай тоҷикистон, барои ки худтон намедонед ки миллион просмотро просто так нестанд. ва ҳамин чизоро нигоҳ карда барон ба фикрам ягон кас обращаться кард, ягон программисти турк да ё ки ягон айтишники турк да ё ягон вебмастери турк да мумкин и гап 100% рост нест. ман просто предполагат дорам ки ҳамуда ӯ гуфтаа ки мо ҳам хеле соз мекунем ва определённый сумма хати ва инами корро бошид. и якм димаш ки намун хеле ягон письмо дагае ки шумо галочка мегирем ва инҷа парол логин даниёша рӯй кардагай. и дим способа сеюмш меган сеюш вақте ки дар видеошон тамошо кардам сеюш гап мезанам мега почтамона взламат кардагай. ман хиёл мекунам сервисҳои Mail.ru ҳам бениҳоят бақувватанд, барои ки Mail.ru компания простой нест ва
ва чихев зулм мекунанд, ҳамро мумкин чезами способов зулм кардагианда, ягон хел фишинг ном дора, ягон хел хел чизо силка истифода бурдагиан, чтоб ту даниё тапир мекунӣ ки кеши браузер та истифода мебара ва ҳам хели парол логина диздагиан ки кеши ки вход кардагӣ автосахранен да сахранен мекунӣ ва да браузер сахранен мешава ва ҳамура медизда парол та намезанам ки ҳаму да браузер сахранен мешава ва автовход мешава ки ҳам хели мешава. Барои ҳаму бачаҳко барона динамаш тагин ки аге ҳаму одаме ки турке ки профили барона диздагия мада навис ки салом алейкум ба турки навис сози чиша мемононтон бинин ба ман нависм ки чӣ мехоҳӣ ба навис ки ман реклама ка дастори зад ман гуфтам ки ту девонаи гуфт ҳо баргардон аккаунтча гуфтам баронда гуфт ки сумбитам бармегардонамш ба гуфтам ки охи гуфтам мозии подписчикое ки ҳастанд по-любому туро актив намекунанд ва ин аккаунте ки оз дастай ягон хел полза надорад барои ки ҳама уже медонанд ки барои мо ягон кори туро иҷро намекунанд ва метарсанд даже хел мекунанд ки аккаунтчиҳошуна чӣ мекунанд ки баъд навис ки короче ҳамун сум да сум боша ҳама мешава хай гуфтам давай лек ӯ турк чӣ хеле корро кардистай ва ҳамаи чӣ аввал як тараф тарсовара як тарафи дига эҳтиёт кунен бачаҳко силкаҳо да надроен ягон кас парол логин бига бизан ё ки бига ки шумо кимчи соҳиби сум шиден ё ки шумо кимчи илтимос надроен дар ҷои аввал якум почтае ки аму аккаунте ки шумо да письморо кардагия at каво айку from ҳаму да биҷиқен ва хушрӯ бихонен ки чи агар ки собачка gmail.com боша ки mail.ru боша аҳамият натен ва ё дуруған официальни чизое ки мисол инстаграм ва фейсбук собачка facebook.com ай дигар сервисҳои google яъне youtube дигарош google.com ва ҳамун борам бо дуруст бинен ки орфографически ягон ҷоша ягон калимаро пешқафо намудагӣ бошанд ки штоби шумо хели як хондан да аҳамият натен бирен ин барнома барои ҳамин буд штоби ман шуморо огоҳ кунам ки хели лавушкаҳо да нағалтен чунки ин рӯз ба сари ҳамамон меояд яъне барон ки ин хатогира кард ва барон ки дар лавушкаи ва ё ғалтид ак худмонам представит кунед худмон вообще аҳамият наметем меша бо ки мо важн чи нестем баъд охирон совети ма дар бораи тема мея ки як бор шумо худтон фикр кунед дар ягон ҷазаге ки шумо ким чанд доллар бриден ё шумо худтон фикр кунед чӣ ба бриден яъне интернету қа ҷои чие ки шумо чим чанд доллар бе ҳичи мебирен ҳамин чизҳоро аҳамият дода ва худтон дар аввал логичный савол битен ё ки меган барои кимчи бридан бояд 500 рубл роӣ кунӣ чтобы ва ё бигирам почта хаҷоӣ кунанд чизҳоро аҳамият натен яъне ту кие ки просто так ягон чиро мебирӣ яъне ту дар ягон ҷо иштирок накарда ягон кор накарда ва тупа бе ҳичи чиз мебирӣ ин сказкаҳо да бовар накунед ва ё именно сабабе ки шумо ҳар хел сказкаҳо да бовар мекунед баъдам хелиҳо суистифода мебара ва письморо мекунанд ки короче як дальний родственник ки шумо ким ки охириш да фамилияи ту мурдай ва ҳаму $1 миллион доштай намедонад ба ки бута ва адвокатиш мега ки шумо кофтан шумо родственникиш биромаден ва ҳамин сума бигирен бовар ка ту даш намедонӣ ки бовар мекунӣ может як хешон ва ҳамон сума мехоҳӣ бигирӣ яъне то каям афсонаҳо да бовар мекунен афсона да бовар накунен дар зиндагӣ муваффақ мешавед чанд қадр ки афсонаҳо да бовар мекунен ҳамон қадар шуморо истифода мебаранд саломат бошен худтон нигоҳ кунен ва канали инстаграми нави барон авлода подписаться кунен чунки барон яке аз апороҳош инстаграмаш буд биё тезтар восстановить кунем ки чтобы бо дальше давом так короша саломат бошед.